санаи 24 моҳи майи соли ҷорӣ аввалин рақобатҳои чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон байни дастаҳои лигаи дуюми вилояти Хатлон оғоз мегарданд. Аз рӯи маълумоти Федератсияи футболи вилояти Хатлон дар ин чемпионат 14 даста ҳунарнамоӣ менамоянд. Айни замон дастаҳои ин лига омодагӣ ва машқу тамринҳои худро ба таври ҷиддӣ ба роҳ монда, танҳо барои як мақсад баромадан ба лигаҳои баландтар кӯшиш менамоянд. дастаи сарбанди шаҳри Левакан 3 сол боз дар чемпионати мазкур иштирок менамояд. дар мавсими гузаштаи лигаи дуюми вилояти Хатлон тими сарбанд бо ҷаҳду талошҳои зиёд зинаи сеюмро ишғол намуда буд. аз рӯи мушоҳида ва маълумотҳои ба даст омада, вазъияти кунунии имрӯзаи даста дар ин мавсим ташвишовар унвон мешавад. тӯли 3 сол мешавад ки ҳамин дастаи сарбанд дар лигаи дуюм иштирок мекунад, дастгирӣ намекунанд. форма нест, тӯб надорем, бутсӣ надорем. чанд бор ба ҳукумат муроҷиат кардем, натиҷа нол. ҳозир даста дар кадом сатҳ қарор дорад? ина мавсими нав оғоз мегардад, умуман хеле рӯзи 24 бо дастаи кушониён дар шаҳри Хумон бозӣ дорем. мо на тӯб, на форма, на бутсиё тайёрӣ надорем. ҳозир 2 соли охир мешавад ба ҳамин тӯб, 2 таи дига ушам ҳамин хел 3 тӯб дорем. бинен алаф 1 метр ишта ба чарогоҳ табдилӣ ёфтааст. тамоман аҳамият наметиҳам дастаи сарбандро. як хел ноҳоя ҳастанд, дастгиришон мекунанд, мо шаҳре дастгирӣ намекунанд. ҳастанд бачаҳое ки дар лигаҳои Тоҷикистон бисёр бозӣ кунанд, барои обури шаҳр ӯ дастҳоро мепартоянд, ба обури шаҳр дар сарбанди Хумон аю команда омаган барои обури шаҳри Хумон бозӣ кунем гуфта дастгиришон намекунанд. бора аз рӯи маълумот, вазъияти молиявӣ як тарафи масъала, таъминоти даста бо сару либос ва дигар лавозимотҳои лозима мушкилоти дигари асосии бозингарони даста маҳсуб меёбад. имсол даста дар ҳолати хеле бад қарор дорад, ҳолати бад дорад. майдон алафҳояш баланди бад шудааст. мо имсол ҳамагӣ 2 тӯб дорем. ҳаминам не кӯна шуда аз соли ҳамин соле ки даста ташкил шуда буд, ҳамун сол аст ин тӯбҳо. имсол сарҳои либос ҳам надоранд бачаҳо барои бозӣ. дар ин ҳолат бозӣ кардан намешавад. ин майдона бояд ба тартиб бидорем барои бозӣ кардан. стадион дар ҳолати бад қарор дорад. дар ин майдон бозӣ кардан намешавад. варзишгоҳи марказии шаҳри Леваканд ки макони баргузории бозиҳои хонагии дастаи сарбанд ба ҳисоб меравад, имрӯз дар ҳолати хеле бади варзишӣ қарор дорад ки ин аз бепарвоии масъулони шаҳр ва соҳа дарак медиҳад. мавсими солаи футболи Хатлон мақсад имсола сар мешавад. мо дастаи сарбанд дар ҳолати бад ҳастем. мақсад либоси варзишӣ, тӯб надорем. мо 100 бор ба ҳамин мақомоти ҳукумати шаҳри сарбанд муроҷиат кардем, онҳо моро дастгирӣ накарданд. мо аз мақомоти Федератсияи футболи вилояти Хатлон хоҳиш менамоем ки дастаи моро дастгирӣ намоянд, ки мо дар ҳамин мавсими футболи вилояти Хатлон иштирок карда тавонем. ҳолати варзишгоҳ маълум аст, бад аст. бозӣ карда намешавад. дар ин алафзор чӣ хел бозӣ карда мешавад? нигаронии бозингарон аз он аст ки дар ҳамин мусобиқа ба мо ягон намуд дастгирӣ аз ҷониби мақомоти маҳаллӣ нест ва мо майдони бозии мо ба талаботи дуюм лига ҷавобгӯ нест ва мо ягон тӯб барои бозӣ кардан ҳам надорем. соли гузашта дар ин мусобиқа бозӣ кардем ва дар он ҷо дастгирии хусус буд. аз номи ҳамаи бозингарони дастаамон ба тамоми ҳамин мақомотҳо гуфтаниам ки ҳамин дастаи моро дастгирӣ кунанд ва то ин ки ҳамин дастаи мо парокунанда нашаванд. дар ҳалли мушкилотҳои ҷойдошта, масъулони Федератсияи футболи вилояти Хатлон низ бояд мавқеи бетарафиро ишғол накарда, баҳри ҳалли масъалаҳо бар ҳар навъе ки бошад бояд мусоидат намояд. то кадом андоза ин даста дар ин мавсим муваффақ мешавад, инро беҳтарин довар вақт нишон хоҳад дод.